Ҳикмати себ. Ҳикмате ҳаст, ки мегӯянд, чун аз хоб бедор шудӣ, аввало себро бихӯр. Агар себ набошад, се бор себ бигӯй, то дилат софу беғубор гардад. Себ рамзи муҳаббат, изҳори ишқ аст. Себ меваест, ки ба чандин дардҳо даво ва шабеҳ ба дил аст. Махсусан баъзе аз онҳо бӯи хуш ва атрогин доранд. Бӯи хушу мафтункунандаи гули себ бӯи арӯсро диҳад, димоғро бо накати хушаш парвараду табъу завқро боло барад. Себи сари девори ёр изҳори ишқ аст. Дар остин овардани себ ба дилдор нишони дӯст доштан аст. Дар зери болину домоду арӯс гузоштани себ пойдории муҳаббат аст. Дигар он ки аз даҳони ҳар ду бӯи хуш ояд, сухани хуш резад ва чун себ оянда азизу серҳосил гарданд. Себ рамзи чеҳраи ёрро монад ва ё гоҳе худи он дилбар аст. Ҳамин аст, ки дар эҷодиёти халқи мо рубоию таронаҳои зиёде вобаста ба себ аст. Бо себ роз гуфтан, арзи матлаб намудан хоси миллати мост. Себе ки ба ман додӣ, ба бӯяш мастам, аҳде ки ту бастаӣ, ба аҳдат ҳастам, қавле ки ту додаӣ, пушаймон нашавӣ, ман банда ба чашмони хумори мастам. Ва ё ёрам рафтааст, ғамгусорам рафтааст, себ аз бағалу гул аз канорам рафтааст, ин хона агар биҳишту ҷаннат бошад, безорам аз ин хона, ки ёрам рафтааст. Дар кишвари мо чандин рангу чандин намуди себ мерӯяд: себи хубонӣ, себи сурх, себи амирӣ, аштархонӣ, гулсеб, кулчасеб, пахтасеб, туршак, кадусеб, зардсеб ва боз чандини дигар. Махсусан дар домани кӯҳу ҷойҳои серобу хушбоду ҳаво себҳое месабзанд, ки чӯ оина ҷило медиҳанд ва бо тозагии хеш ҳаваси пиру ҷавонро меоранд. Чунин себҳоро рухи Юсуф гӯянд. Агар инсон хоҳад, ки дилаш кушода, покиза ва аз дардҳо эмин бошад, бояд ҳар рӯз себ хӯрад. Дар баъзе ноҳияҳо боғбонони асил маслиҳат медиҳанд, ки саҳар бояд себи сабзи турушмаззаро хӯрд, дар нимирӯзӣ себи сурхи серобро ва дар бегоҳ себи зарди нордонро хӯрд. Чунин инсонҳое, ки ин кори оддиро иҷро мекунанд, умри беш мебинанду доимо солим мемонанд. Дигар он ки шахсоне, ки ба корҳои матбаа, сиёҳ ва махсусан ангишт кананд, бояд бештар себро истеъмол кунанд, то баданашон аз заҳри чанг озод гардад. Ҳамчунин воситаи тозашавии санги роҳи пешобдон ва гурдаро аз себ медонанд. Ҳиппократ себро барои бемориҳои рӯда тавсия додааст. Бо шир ҷӯшонда хӯрдани себ ба калонсолон нерӯи қувват бахшад. Аз ҳама муҳим, себ баъди таомҳои вазнин чун ҳазми таом дониста шудааст. Варамҳои даруниро, махсусан дар рӯдаҳо пайдо шуда бошад, себ тавонад онро аз байн барад. Ва тадқиқоти табибони Фаронса нишон дода, ки моддаҳои таркиби себ инкишофи варамро мегардонад. Аз хурдӣ кӯдаконро бояд ба хӯрдани себ одат намуд, то солиму нерӯманд ба воя расанд. Он дилро қавӣ созад, ба кас ҳусни тоза бахшад. Дар суруду таронаҳои халқӣ себ рамзи покӣ, тозагӣ ва хушнакҳатӣ аст. Агар ёраш чун себ хушрангу бӯ ва дилҷӯ бошад, чӣ бахти баланде! Себ омаду рафт, бӯяки себ омаду рафт, нумол қалами Тактаги бед омаду рафт. Нумолқалами ба ҳар ду ҳолат мастам, аз байни ҳама фақат ба ту дил бастам. Ва ё шакли дигари ин рубоӣ чунин аст: себ омаду рафт, бӯяки себ омаду рафт, зебо санаме бар таги бед омаду рафт. Зебо санамо, ман ба адоят мастам, холҳои лабат ҳамраҳи себ омаду рафт. Себ меваи дилкашу дилрас аст. Дар суруду таронаҳои халқӣ ба чанд ҳикмату ба чанд мазмун омаданаш ҳам сабаб дорад. Рухи зебои ёр себи хубонро монад, бӯи бағалаш бӯи гули себро диҳад, тозагии чеҳрааш чун себи рухи Юсуф дурахшад, дил дар бӯи себ маст шавад. Эй себи самарқандӣ, сарат пайдо нест, эй лаъли бадахшонӣ, дилат бар мо нест. Ханҷар задаи рост миёни ҷигарам, хун мераваду ҷароҳаташ пайдо нест.